духтаракосозе назай саломатиётон хубай бисёр шитки либосои кӯдаки пирсдестед мара рости гап видео накардам ина марҳамат видео пешниҳод мешава камакак либосои тирамоҳина нишон метам духтаракои хушрӯ ин аввор аз бозори Корвонаи 12 дарвоза якм ряди магазинои шишагӣ магазини рақами 30 ина марҳамат ина ино 30 сомон то 6-7 солара мешава размер 30 сомон курткачаҳои беостинак баъд инчунин амахе брукакои джинс доранд мана брукакошо набинед чӣ фасонай тамошобинам ҳозир дар байни мардуми мо як ширкати корейски беҳад маъмулу машҳур шудагай на танҳо аз ҳисоби маоштӣ на танҳо аз ҳисоби коргар қабул кардан балки аз ҳисоби анами продуксияҳои оригиналаш беҳад маҳсулотое ки дора корейския ҳамаш сертификати халал доранд ҳамаш хубай бовар кунед сифаташон олияй духтаракои мо ҳозир бисёр кор кардасиян инами маошошона нигоҳ кунед ҳар 2 ҳафта маош мегиранд касе ки кор кардан мехоҳа марҳамат нависен шумо да фақат як телефон дар кораи тамом духтаро дар уҷа дар кор нест ки шумо хондагӣ бошед дар кор нест ки шумо маълумоти олӣ дошта бошед синни солтон муҳим нестай ҳатто ситораҳо ҳозир аз ани маҳсулотҳои атомӣ харидорӣ карда истодаанд духтарако каседа кор дар корай каседа ки мисол маҳсулоти оригинал дар корай ҳамин хоҳара ки мада нависед и кор мекуна аллакай маош гирифтестай нигоҳ кунед чӣ қадр чизои зур доранд ва нами видеоро гӯш кунед мефаҳмед ки чӣ доранд яке аз маҳсулотҳои ширкати мазкур ин хемахем мебошад дору пурра гиёҳӣ буда барои бемориҳои псориаз хоришак артрит буғумдард камхунӣ диабети қанд фишори баланд стресс камхобӣ запор артроз саратони хун бемории меъда ва рӯда шамолхӯрдагӣ иммунитети паст хотираи заиф истифода бурда мешавад духтаро нигоҳ кунед чӣ хел ҷинсакои фасон ҳамаи ҳамино диден ҳам духтарӣ доранд ҳам бачагӣ 50 сомон турецкиян ҷинсошон ина хоҳишмандо биён ай пеш бо хитон як маротиба неш бо бачагӣ як маротиба ай пеш омада бинен мана духтарӣ бачагӣ чӣ хеле ки мехоҳен ҳаст баъд шортик доранд ина хеле шортикако ҳастай ҷинсакои сахтаки хушрӯ бори туркӣ ино сеташ 100 сомонай омадем бо ай пеш мебинен лекин аминош воймай бадай брукош сезоношон омадестай качествошонам зурай на 50 сомон хоҳишмандо бори дигар такрор мекунам навори мо аз бозори Корвонай тарафи тилобозор 12 дарвоза якм қатори магазинои шишагӣ магазин рақами 30 метавонен омада ай пеш бинен ана ба духтаракои хушрӯ аксия рафтестай да анами киртои духтарӣ анами киртои духтаракира 30 сомонӣ кардиян то 6-7 солара мешава мана метавонен ки омада бинен 30 сомон ана пижамачаҳо ҳастай пижамачаҳо сеташ мана сетаи ҳамин 100 сомонай се комплектш аз ана ино ҳастай рангоҳо иноям сеташ 100 сомон брукошон катияй то ҳамин 5 солара ҳастай да размер мана аз ин сурхакам дорам на каптако барои бачаако ана сурхакош барои духтарако метунен гирен баъд духтаро ана ин тирамоҳина чи омадай ма шумо доз нишон метам ина ино ҳамроҳи брукошон сеташ 100 сомон мана то 3-4 солара размер омадай сифаташ нағзак омадем бо ай пеш мебинен духтарако мана сеташ 100 сомон анамин намудо диден чанд хел ҳаст баъд ана ино хушрӯвакай иноям мана капишон дорак ҳамроҳи брукчаҳошон иёям сеташ 100 сомонай инамучам ҳастай ишам ҳама хел сеташ 100 сомон баъд духтаракои хушрӯ инаи брукча дора шортикча дора хетобистонаян ино 4 парш 100 сомон шудагиай ина нархи арзон та 2 сола 3 солара ҳастай метавонен ки
омадай пеш бинен ина. Ира бинен качествакаш хушрой 4 таш, 4 таним хели комплект 100 сомон. Мана. Ишам ам хелая? Амишам 4 таш 100. Не ишам фасона кай бинен. 4 таш 100 сомон. Амроҳи шортик чоҳорш. А инай майкачочи? Ина миё сифаташ хубай. Духтараком да гирифтам нағза кай духтаро. Иам ҳамроҳи шортикошон 4 донаш 100 сомонай. Метавонен гирен бо дили пур. Качестваш нағза кай. Иноям хай майкаву шортикан. Иноям 4 таш 100 сомон. Кудакакода. Ана баъд ана ин намудора мехоҳам шумо нишонитиё. Барои навараждёниё. Ино акция рафтестай 3 таш 100 сомон. 3 там хеле комплект 100 сомонӣ. Бофт янаминам ха сахтаки хушрӯвай. Фасона ҳичи намешавад. Нигоҳ кунед чанд намудора. Мана 3 таш комбинзоно 3 таш 100 сомон. Ина бофтагиёшам ҳами хел. Ҷада ҳар чизак доран навараждёнида. Мана 3 таш 100 сомонӣ. Чанд ранг ҳастай ҷада. Духтарако инчунин ласина ҳастай. Мана 3-4 сола одам мешава. Чанд рангай. Ино 10 сомон донаш. Метавонед бо омада ай пешхтон бинед духтарако. Бори дигар такрор мекунам. Ин навори мо аз бозори Корвонай. 12 дарвоза тарафи Тилобозор. Якум риади магазинои шишагӣ. Магазин рақами 30. рақамҳои савдогарам мемонам. Касе ки мисол мехоҳад адресро фаҳмидан хичонда занг занед.